дар солҳои соҳибистиқлолии кишвари азизамон дар ноҳияи Нуробод зиёда аз 1000 хоҷагии деҳқонӣ ташкил шуда, самти фаъолияти бештари онҳо ба боғдорӣ равона шудааст. зеро боғдорӣ дар шароити ноҳияҳои кӯҳистон на танҳо масъалаи иқтисодӣ, балки хусусияти иҷтимоӣ дошта, зиёда аз 70% аҳолӣ дар ин соҳа фаъолият доранд ва барои қисми зиёди онҳо боғдорӣ манбаи ягонаи даромад ва рӯзгузаронӣ ба шумор меравад. дар деҳаи сариқоши ҷамоати деҳоти Хумдон солҳост деҳқони соҳибтаҷриба Насрулло Сангов ҳамроҳи фарзандонаш ба боғдорӣ машғул мебошад. ин боғ дар соҳили дарёи Сурхоб ҷойгир буда, барои рушди соҳаи боғдорӣ ва парвариши ниҳолони мевадиҳандаи ба иқлими маҳал мусоидро доро мебошад. дар ин боғ даҳҳо намуди дарахтони мевадиҳанда аз қабили себунок, муруду зардолу ва олу мавҷуд буда, ҳамасола боғбони соҳибтаҷриба ҳосили фаровони мева истеҳсол карда, баробари таъмини эҳтиёҷоти хонаводааш бештари ҳосилро ба бозорҳои ҷумҳурӣ бароварда, аз ин ҳисоб даромади зиёди иқтисодӣ мегирад. ҳамин сол мо то 100 тонн мевара ҷамъоварӣ карда метавонем. боғда 2 гектар боғи ҳами нокут, севут, зардолуву, шафтолуву, оличаву ҳар намуд меваҳо мавҷуд аст. соли гузашта ҳами як 20 тонн 25 тонн мева ҷамъоварӣ кардем. имсол дар ният дорем ки то 100 тонн мева зудтар мо бояд ки ҷамъоварӣ кунем. дар шафати боғ майдони меваҳои пешпазак мавҷуд мебошад. ин меваҳоро баъди хушк шудан ба навъҳо ҷудо карда, вобаста ба талабот ба бозор мебароранд, зеро харидорони ин намуди маҳсулот хеле ҳам зиёд мебошад. дар дигар хоҷагиҳои ноҳияи Нуробод низ ба боғдорӣ аҳамияти ҷиддӣ дода мешавад, зеро солҳои охир рушди соҳаи боғдорӣ ба афзоиши истеҳсоли меваҳои хушсифат ва ташкили ҷойҳои нави корӣ мусоидат намуд. дар ноҳия то ба имрӯз дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ 400 гектар боғ мавҷуд буда, аз ин 393 гектараш мевадиҳанда мебошад. дар ноҳия барномаи рушди боғ токпарварӣ соли 2016-2020 таҳия гардид ки дар натиҷа 65 гектар боғ нав бунёд гардида, 35 гектар боғи кӯҳна барқарор гардид. ин сол дар натиҷаи гарм омадани боду ҳаво бо ҳосили мева дар ноҳия нисбат ба солҳои гузашта хуб мебошад. айни ҳол деҳқонон ба ҷамъоварии боғҳо шурӯъ намуда истодаанд. рушди соҳаи боғдорӣ ба он далолат мекунад ки иқлими ноҳияҳои баландкӯҳ барои бунёди боғҳои себунок, чормағзу олу, бодом ва зардолу бештар мусоидат карда, он ба хоҷагиҳои деҳқонӣ фоидаи зиёди иқтисодӣ меорад. бо мақсади афзоиши истеҳсоли меваҳои хушсифати содиротӣ хоҷагидорон ҷиддуҷаҳд доранд, то давра ба давра майдони боғҳои серҳосилро аз ҳисоби заминҳои бекорхобидаи талу теппа ва доманакӯҳҳо боз ҳам зиёд карда, дар таъмини бозорҳои кишварамон бо маҳсулоти худӣ саҳми арзанда гузоранд.